салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз бо як намуд материалҳои фасон мехоҳам шумода пешниҳод кунам. Беҳад хушрӯвай. Баъд барашкое ки ман нишон дода будам, ию хали барашка нест духтаро. Барашкаяю сифати бо дигар хелай. Ина марҳамат бинен дусангай қолабша аҳамиятен беҳад фасонай. Баъд қафои и аҳамиятет сиёҳай диден мана ва ё ранги худаш буд қафошон. И бошад аз чапагиш бинен сиёҳтаракай. Сифаташ сабукаки мулоими хушрӯ. Мана дусанга нархи 3 метрш барои шумо духтарако 190 сомон. Анамхе қолаби новинка. Санги дусанга. Иҷада рангош бисёрай. Касе ки духтарако оптом мегирен бо арзон меша. Касое ки оптом гирифтанияй. Мисол 2 3 та не духтаро оптом барои мисол фурӯш. Хулас ина 190 сомон. Анам хел фасон. Мана иҷада ранг бисёрай. Ози якта ба якта нишонтон метиҳам. Ҳамаи рангоша бинен. Ана кабуча. Мана ин сабзи закия. Ино ҳамаш аз қисми дохил дигар хелай дарунаш. Мана иша бинен чиқа хушрӯвай. Аз пеш аҷоиб буд фасонай бо да телефон хушрӯвиш наомадастай. Хулас мутаассифона. Мана аҳамиятин ҳамаш дусанга задагиай. Чӣ тавре ки медонен сангои дусанга бо қиматтаракай қолабое ки дусанга задагиай. И рангам фасонай. Мана и рангам хушрӯвай. Ана инша бинен. Ишам аҷоибот ранги хушрӯвай. Хулас ҳамаи ҳамино барои шумо 190 сомон. Духтаракои азиз, мана қисмиш хелай дохилаш. Ана инаш бошад бо ихе ранг. Мана хулас духтарако ҳамаи ҳамино 190 сомонӣ барои шумо. Кадомиш дар кор мешава, шумо дархост кунем, мо доставка мекунем. Инаиш сери бо. Касе ки ранги серира нағз мебина, марҳамат хоҳишмандон нависен. Ана тамошобинони азиз, як намуди дигараш ана меоянд беҳад хушрӯ. Мана сангои хамелеон дора ё нусхаҳои италиянски комбахтои дини мазурай. Ҳозир дар барашка омадай. Марҳамат нархаш 180 сомон. Нархи 3 метрш. Иҷада ози чанд хелиш аст, ма ҳамаша нишонтон метиҳам. Мана иша бинен беҳади бад хушрӯ. Мана инаш астай. Интихоб бисёра иҷада ози ҳамаша якта ба якта нишон метиҳам. Бисёр приздан навистанд ки ҳозиро видео накардаистен материалора. Марҳамат духтаро имрӯз шумода амхе видеои материало. Аз ино ҳам ҳаст. Аз ин се рангай духтаро. Сангош бисёри бад. Санги хушрӯ қолаби бисёр. Мана 180 сомон амхе қолаби бисёруш. Дигар рангош ҳам ҳаст. Тамом шид. Ҳозир фақат нами кабуд мондай. Паго бо мебиёяд дигар рангош. Баъд ана ин хушрӯвай духтаро. Ин медонед чӣ нусхае духтарако? Касе аҳамият дода боша. Аз ин мо шолукша фурӯхта будем. 350 сомон буд. Ҳозир дар мурамр омадай. Мана хоҳишмандо дер накунен, аз анами материалҳои фасон қафо намонен. Зеро нархи хуб пешниҳод шудастай. Ина ин тигровиё биненда ин нархошам ҳаст. Санги хамелеон кати 180 сомона. Мана метавонен духтарако дархост кунен. Мо доставка дорем. Рақамҳои хидмат дар рӯи экран ҳаст барои доставка. Мана доставщикмон занакай медонед бисёре аз шумо алакай. Хулас ҳозир бо якчанд та дигашам нишон метиҳам. Якчанд гилои фасони дигаршам. Ана инаш хушрӯвай. Мана духтаро аҷоиботай. Санги фасон 180 сомон.
хулас яктай дигар оз нусхаи шолкаиушам нишон метиҳам ина ай пеш и бу дигар хесангиш ям нархшаму 180 ишамам хел хулас кадамиш дар кор мешавад духтараку нависен боқӣ саломат бошед хайр